яке аз роҳҳои ба даст овардани ҳосили фаровон ин гузаронидани обмонии захиравӣ ва яхобмонии боғот дар фасли сармо мебошад. Яхобмонӣ ва обмонии захиравӣ аз ҷумлаи тадбирҳои муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ба ҳисоб рафта, кишоварзон бо ин роҳ метавонанд ба захиракунии намӣ, нест кардани ҳашароту зараррасонҳо, баландбардоштани ҳосилхезии замин, ба даст овардани маҳсулоти босифат ва меваҳои лазизу шаҳдбор замина гузоранд. Яхобмонӣ яке аз омилҳои агротехникӣ ба ҳисоб рафта ҷиҳати нобуд сохтани тухми алафҳои бегона ва ҳашароти зараррасон, инчунин барои баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ мусоидат менамояд. Яхобмонӣ дар боғу токзорҳо низ аз манфиат холӣ набуда, барои дер бедор шудани ниҳолҳои боғу токзорҳо мусоидат менамояд. Бобати шиносоӣ бо раванди роҳандозии ин тадбири муҳими агротехникӣ, гурӯҳи эҷодии мо аз хоҷагиҳои кишоварзии деҳоти Колканд дидан намуд. ҳамсӯҳбати нахустини мо Ҳайдар Тӯйчиев буд, ки сари заминҳои хоҷагии худ машғули яхобмонӣ буд. аз аввали моҳи декабр то феврал кишоварзон барои нобуд намудани ҳашароти зараррасон ва каселиҳо бояд тадбири яхобмонӣ анҷом диҳанд, чунки дар ҳамин давра ҳашароти зараррасон ва каселиҳо дар ҳолати оромӣ қарор дошта, яхобмонӣ дар чунин лаҳзаҳо манфиатбахш мебошад, мегӯяд ин деҳқони соҳибтаҷриба. яхоб зема пойдаш калон мен баъди пахата аксарият земи қулӯх мекушад. ҳамин яхоб монидагар қулӯхо ях кунад аввали борба думба бой мешад замин ба. нақд мешад аҳамиятшай. сон тагои барои боғу намтигино яхоб монид ҳашарота мекушад. Килин пирим мемурад. яхоб пойдаш калон земба. пеш яхоб кати одамо вай мекард. Махкадону илибилаба об мамонда ҳамин зӯри яхоб кати мебуримад. бино ба тавсияи мутахассисони соҳа, агар боғпарварон дар зери дарахтон яхоб монанд, дар сурати пеш омадани гармӣ дар фасли баҳор он дарахтонро аз гулкунии барвақтӣ нигоҳ медорад. зеро дар шароити иқлими мамлакати мо аксари дарахтон аз ҷумла бодому зардолу аз таъсири гармӣ барвақттар гул мекунанд, ки ин албатта зарар дорад. бояд гуфт, ки дар хоҷагиҳои деҳқонии диҳоти Колканд яхобмонӣ хуб ба роҳ монда шуда, имрӯзҳо ба каналу ҷойборҳо об омада истодааст ва хоҷагиҳо аз фурсати муносиб истифода бурда барои гирифтани обҳои захиравӣ ҳамаи чораҳоро андешида истодаанд. баъди таҷдиди хоҷагиҳои калонҳаҷ ба саҳмияҳо дар ҷамоати диҳоти Колканд ҳамагӣ 1420 хоҷагии деҳқонӣ ташкил шудааст ва дорои 474 гектар замини корами обӣ ва 1270 гектар замини боғот мебошад. имрӯзҳо дар саҳро баъди ҷамъоварии ҳосили худ деҳқонон заминҳои корами худро шудгор карда ба яхобмонӣ шурӯъ кардаанд. яхобмонӣ барои замин ниҳоят фоидаи калон дорад. ҳамаи деҳқонон инро хуб дарк кардаанд то ба имрӯз, ҳам аз ҷиҳати нест кардани каселиву ҳашаротҳо ва ҳам ба даст овардани ҳосили фаровон дар соли оянда ҳамаи деҳқонон имрӯз якҷоя муташаккилона саҳм гузошта истодаанд ба нияте ки соли оянда ҳосили фаровон ба даст оранд ва бозори ҳам бозори дохилӣ ва ҳам бозори беруниро бо ҳосили хуби кишоварзӣ таъмин намоянд. ба гуфтаи мутахассисон аҳамияти яхобмонӣ аз он иборат аст, ки об дар бехи дарахтон захира шуда касалиҳои хок ва ҳар гуна ҳашарот нобуд мешаванд. инчунин шӯраи хок кам шуда замин беҳтар нам мекашад. давраи гулкунии дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла бодом ва зардолу ба қафо партофта мешавад. инчунин имкон медиҳад, ки дарахтон аз сардиҳои ногаҳонии баҳорӣ эмин монанд. вақте ки давраи хунукии ногаҳонии фасли баҳор гузашт, сипас дар оғози гулкунӣ метавон ҳосили хубу босифат ба даст овард. дар мавриди аҳамият ҳамчунин бояд гуфт, ки яхобмонӣ на танҳо барои парвариши боғу ток, балки барои ҳами зироати кишоварзӣ, ки дар фасли баҳор кишт мешавад, зарур ва муҳим аст.